ҳамсӯҳбати ман паҳлавони маъруфи кишвар Акмалиддин Каримов, ғолиби мусобиқоти зиёди байналмилалӣ, қаҳрамони Осиё, ҳамчунин ҷоизадори қаҳрамонии ҷаҳон ва ҷоми ҷаҳон дар риштаи самбо. Акмалиддин, лутфан мегуфтед ки соли 2015 барои шумо чӣ гуна сол буд? соли 2015 барои ман хеле соли пурбарор буд, чунки ман дар 5 мусобиқаи ҷаҳонии осиёӣ ва ҷоми ҷаҳон иштирок кардам. дар чемпионати ҷоми ҷаҳон дар шаҳри Москва баргузор гардид, ки барои дарёфти ҷоизаи генерал Асланбек Астаханов сазовори ҷои аввал гаштам ва дар як мусобиқаи байналмилалӣ барои дарёфти ҷоизаи Таимбек Камакбаев ҷои аввал гаштам ва боз дар чемпионати Осиё сазовори ҷои аввал гаштам ва дар чемпионати ҷаҳон дар давлати Марокаш шаҳри Касабланка, ки чемпионати ҷаҳон баргузор гардид, ман дар ин мусобиқа дар вохӯрии финалӣ роҳ ёфтам бо паҳлавони гурҷӣ ва аз сабаби лат хӯрдани даст сазовори ҷои дуюм гаштам. аз он мусобиқоте ки шумо номбар кардед дар соли ҷорӣ, кадом қуввозмоӣ бароятон аз ҳама хотирмон буд? дар ин соли 2015 аз ҳама мусобиқае ки дар қуввозмоӣ ки дар хотири ман ин хотирмон буд ва дар марҳилаи ҷоми ҷаҳон барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Қазоқистон Нурсултон Назарбоев, ки дар вохӯрии финалӣ бо паҳлавони 3 дафъа чемпиони ҷаҳон Алмаз Сулаймонов қуввозмоӣ кардам дар вохӯрии финалӣ. Хушбахтона бо ҳисоби 10-0 ғалаба ба даст овардам ва сазовори ҷои аввал гаштам. Акмалиддин, шумо ба рӯйхати 21 варзишгаре ки бо ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мукофотонда мешаванд дохил шудаед. Бигӯед ки барои кадом дастоварди имсола ва агар махфӣ набошад маблағи ин ҷавоиз, ин ҷоиза чӣ қадар аст барои шумо? ман имсол дар чемпионати ҷаҳон дар давлати Марокаш сазовори ҷои дуюм шудам ва ин барои ман аз ҳама дастоварди баландтарин мебошад ва аз фармони ҷаноби олӣ аст, ки аз ин мусобиқа ман сазовори ҷои дуюм шудам ба маблағи 40,000 сомонӣ ба ман тӯҳфа мекунад. Маълум аст ки шумо дар тӯли ҳаёти варзишии худ ба дастовардҳои бузург ноил шудаед ва чуноне ки мо дар инҷо мебинем медалҳои имсолаи шумо, яъне 4 медали тилло ва 1 медали нуқра, ва ин албатта дастоварди хеле ҳам бузург аст дар варзиши тоҷик. Ва умуман шумо чӣ орзу доред? дар тамоми мусобиқаҳои байналмилалию ҷаҳонӣ иштирок кардам ва 2 дафъа дар чемпионати ҷаҳон миёни наврасон ва ҷавонон сазовори ҷои аввал гаштам, 2 дафъа дар рейтинги ҷаҳонӣ сазовори ҷои аввал гаштам ва чанд дафъа дар чемпионати Осиё ҷои аввал шудам ва дар чемпионати ҷаҳон байни бузургсолон 2 дафъа сазовори ҷои дуюм шудам ва 2 дафъа сазовори ҷои сеюм. ва орзу дорам ки пас аз шодравон ҷаҳон паҳлавон Саиддин Раҳимов дар чемпионати ҷаҳон иштирок кунам байни бузургсолон, 1 дафъа қаҳрамони ҷаҳон миёни калонсолон шавам. Акмалиддин, таманниёти шумо дар соли нави 2016 ба бинандагони мо? аввало бинандагонро ба фарорасии соли нави 2016 табрик мегӯям ва ба ҳамаи онҳо хушбахтӣ, саломатӣ, сарбаландӣ орзумандам. Ба варзишгароне ки дар соли 2016 бозиҳои олимпӣ аст ва хоҳони онро дорам, ки дар ин бозиҳои олимпӣ парчами Тоҷикистони азизи худро баланд бардоранд. Акмалиддин, ташаккур барои суҳбат. Мо низ шуморо бо фарорасии соли нави 2016 ки соли олимпӣ аст табрик мегӯем ва хоҳони онем ки орзуҳои наҷиби шумо дар ин сол ҷомаи амал кушад. Ташаккур бор дигар барои суҳбат. Раҳмат.